дуруд бинандаи азиз, Субҳон Ҷалилов ҳастам, навбатдор дар шаҳр ва мо ҳоло дар меҳмонсарои Hyatt Regency Душанбе қарор дорем ва ҳамин лаҳзаҳо инҷо муаррифии Honor 400 ва Honor 400 Pro смартфонҳои насли нав баргузор мешавад. хоҳем дид якҷоя ки ин смартфонҳо чӣ афзалият доранд ва харидорони потенсиали онро чӣ гуна қабул мекунанд. смартфонҳои Honor 400 ва 400 Pro ки аллакай дар фурӯшанд, такмил ёфта буда бо зеҳни сунъӣ идора мешаванд. онҳо дорои камераи ҳушманди насли нав буда акнун ба маротиб бақувваттаранд. дар ин намунаи смартфонҳо камера акнун имкониятҳое дорад ки шуморо ба ҳайрат меорад. онҳо смартфонҳое ҳастанд ки бо камераи насли нав ки имкони зуми 30 карата дорад муҷаҳҳазанд. он ба шарофати функсияи AI Super Zoom имконпазир гаштааст. батареяи пурқуввати дорои 6000 мАч ғунҷоиш кори бардавоми смартфонҳоро махсусан ҳангоми ҳаракат, сафар ва сабтҳои раҳораҳ таъмин мекунад. дисплей бо рӯшании 5000 нит дидашавандагиро дар сатҳи баланд нигоҳ медорад. бартариҳои Honor 400 Pro ба назар дига телефонҳо чи аст? 200 мегапиксел, 6000 батарейка ва зенни сунъӣ қати навигариҳои технологияи пеш дар ҳамон ворид кардагӣ. дар муаррифии смартфони Honor 400 аксаран онҳое ҷамъ омада буданд ки ин гуна таҷҳизот барояшон на фақат як дастгоҳи иртибот, балки воситаи хубу босифат анҷом додани кори иҷодӣ, навору аксу суратҳо ҳам барои кор ва ҳам барои ҳаваскорони сабту наворҳо аз сафарҳо аст. Меня сегодня пригласили на презентацию Honor. Мне очень сильно понравился новый телефон, особенно его фишки, которые связаны с искусственным интеллектом, в том числе оживление фотографий, то, что можно убрать на фотографии ненужные элементы. Это очень классная фишка новая, поэтому я бы с удовольствием купила такой телефон, как себе, так и родителям. Я уже вот задумываюсь о том, чтобы купить папе такой телефон, потому что, мне кажется, это прям идеальный телефон для более старшего поколения, как и для молодежи. навгонӣ дар самти смартфонҳо ҳамеша қобили таваҷҷӯҳ аст ва барои доираи васеъи истифодабарандагони ин фановариҳо рӯйдоди муҳиме ба ҳисоб меравад. Honor 400 ва Honor 400 Pro акнун фаротар аз як смартфонанд, балки онҳо як таҷҳизоти комили ҳушманд ва серистифода ҳастанд ки бо доштани функсияҳои зиёд ва имкониятҳои васеъ барои натиҷаи беҳтар аз кору фаъолияте ки доред замина гузоштаву мусоидат мекунанд. моделе ки имрӯз мо ба намоиш нишон медиҳем, модели 400 ва 400 Pro, афзалиятҳои бартариҳои дар он аст ки аз ҳама зиёдтар камераи барои нафароне ки бештар ба сайругашт мебуранд, бештар ба нафароне ки ба ягон ҷо тамошо мераванд, барои манзараҳои зеборо гирифтан, аз ҳама бартариҳои хубтарашан аст. нишони мағозаи расмии Honor дар Душанбе, кӯчаи Мирзо Турсунзода 16 наздикии Овир аст. иловатан ин смартфонҳоро аз марказҳои расмии фурӯши смартфону телефонҳо тариқи нақдӣ ва ё бо насия харид карда метавонед. Honor, фарқ кунанда бош.